айни ҳол мо дар мактаб интернати Саричашма қарор дорем. дар ин мактаб тақрибан 150 нафар ятим, маъюб ва оилаҳои ниёзманд таҳсил мекунанд. дар сархони пурнозу неъмат доштан барои баъзеҳо ҳолати ҳаррӯзаашон аст, аммо барои ин табақа ниёзмандон ҳолати ҳаррӯза нест ва Парвардигори меҳрубон мову шуморо сабабу масъул гардонидааст, ки то аз дар сархони онҳо бохабар бошем ва ба қадри имкон саҳм гузориму кӯмакашон кунем. пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам фармуданд: садақа гуноҳонро хомӯш месозад, мисли он ки об оташро хомӯш месозад. ба хости Парвардигори меҳрубон ҳама ин комплектҳои хӯрокворӣ ба оилаҳои ниёзманд тақсим карда мешаванд, то ки ҳам дар ифтор, ҳам дар саҳархӯрак дар сархонашон пур бошад. аллоҳи меҳрубон садақоти мову шуморо ба даргоҳаш қабул гардонад. Joga a